Adamın şeysi istihalatçı oldu. Çünkü bu Antakya'da. Ona da haberin olsun. Kadim neredesin? Hadi. Kadim neredesin? 20 феврали соли 2023 президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган зимни бозид аз минтақаҳои аз заминларзаи шадид хароб гардида ба вилояти Хатой омада бо фаъолияти наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз наздик ошно шуд. Президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоган зимни суҳбат бо имдодгарон ба натиҷаҳои фаъолияти назарраси масъулони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои баланд дода ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамаи халқи тоҷик, ки дар ин рӯзҳои барои Туркия мусибатовар дар паҳлӯи онҳо қарор доштанд, кӯмаки башардӯстона равон карданд ва имдодгаронашон дар корҳои ҷустуҷӯву наҷотӣ офатзодагон ҳисса гузоштанд, самимона изҳори сипос намуд. Дӯстои азиз, чунки ки ба ҳамагон маълум аст, чойникҳо бисёр заказ шидестай ва ногуфта намонад, ки чойникҳо ҳамин гуна ба даст шумо меяд, яъне дар коробкача. Ман сарпӯша ба шумо нишон медиҳам. Бисёр аз ин чойникҳо ҳастанд арзонай, рост мегам, бисёр арзонай, лекин сифаташ фарқ дорад. Яке аз сифатҳое ки мисол ба сифат буданашам нишон медиҳад, ҳамин тахтагӣ нест, тахтагиш бисёр мекафад ва дам мекунад ба ҳавли ҳамин чойи гарм дам мекунад. Падаркам ин чойникҳоро метавонед ки истифода кунед. Як меҳмонӣ ҳам меред, метавонед ки ин чойникҳо гирифта хонаи ҳамон меҳмондор равед. Ҳамаи кӯшишу талошҳои мо баҳри шумо аст. Дӯстони азиз, дар инстаграми Тесавдои мо обуна шавед ва дар онҷо бисёр чизҳое ки мо мефурӯшем дар онҷо мемонед. Рақамҳо барои заказ кардан 909 41 92 92, барои ватсапҳои 908 46 25. саломат. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.